Ассалому алейкум. Ассалому алейкум бародарайна. Салоҳи ҷомаъ дар шаҳри Душанбе дар бинои Корвон Сити Семидаш. Ин пучкара дар Питер нағз дад. Ина пучкара овардиан ай Питер. На, бонид хизматрасониҳои ҳиҷома тибқи санад. Инаки тамоми бечениҳо. Ассалому алейкум. Якҷо ба ҳаёти солим мебарем иншаллоҳ. Қабли бибинем ҳаёти ман солим шид, баъд бовар кунем. Нера ҳоҷи Шаҳбоз мегӯяд. Салому алейкум. Репа сар кардани буд. Некни буд. Не, ами адда ҷини дига монда буд, баъди қорисало ду рафт. Адда ҷини дига ҳамиҷа монда. Гуфта ки ҷин пинакаш дам бароварда истомад. Ҳол боро авалш метем. Чӣ метен? Дорои худ. Боз агар интернет даги бошам бисёри доруҳоеро мебуранд ки дар тартиби желатина чи ҳам хеле дора мақсад руғани хуг дига чизое дора ки тибқи ислом ҳаром карда шудаги. Бародари аз агар доруи ҳалолтон фора ай касоне ки бигем ки чиста табобато барои исломӣ ба ҳиҷома ва дига чӣ кор мекунанд. Ҳело салоҳ ҳиҷома номероро дар рӯи экрани десте пайна тамоми доруҳое ки тибқи ислом ба фикр ҳамаш иҷоза додаги ҳалол ай азрат. Ҳамаш иҷоза додаги ҳалол ай. Номеро дар экран метавонед дар Инстаграм дар любой муроҷиат кунед, мардум пеш рафтаги зинда ва сарбаланд бошед. Мегӯянд ки кайф бошед, рост бигӯ, ҳама ҳами доруву хубай дар рафтани чи дигара бигӯ уже рафтестед. Да чизаши чи массаж пассаж ҳама чи бучид. Ин рована чай намиша гирем. Намиша гирем. Барои чи? Барои ки намиша ин как шада омеду зан метанад. Се сутка ай туалет истамез я да туалет ба тағора я исме парто иса шикавра бовар ками гарни мезева ту соч ди абла дар Арабистон худи не ман соч шидам брат на азоби 3 солара ман се рӯза кашидам барои ки нами шикавра ва чи дилгазун дегаме парто ҷодура мебуран асос ҷоду инами мисоли хело мешағолате ки намефаҳмане ки натури наҳози ҳазрат барка мехонанаш мепартан мӯи сар нохун чихе хурда ақли инсон дароз намегира ки ты кури намебини амро буда агон дорои чишум хубтарак ай чиама идавоне ки агар мабодо дорои чишум нахурда амро надида хун буда боша ай ҳамин чизо беҳтари сай одамое ки ҷоду доран чи тилисмшон кардагиан мақсад амира мехрам ба воситаи ами ҳама ҳамун чизое ки ҷоду кардагиан дар меъдаи ты истодаги ба ами восита мепартен неки ами нагирем ай дигарош пожалуйста ҳоле бе давом дора кори отзови безеб доди монта ката безеб инамиш намешав ба хира мен как чиза ай мезани якум сол е бача ба формат мачи даеку и хазрат ас хэр майда када чакчак рази када ориста ахер кай вақт манишо ма ам дору хурдаги накали ки туалет дасет фарид диста вази гош неки ба худо хайо результати хуб дора бо барои одамои ба сабр тоқат одамое ки дар корхонатон дар наздикитон туалет дорен дар наздики дехе реалия ира мехри дар хона мехри охира намехри куча бигарди охира мақсад рӯзои 3 рӯз отпускай кунам хеле рӯзо да бигирем ки акма намедонам дигаро да чхеле ма ба худо нами 3 рӯз берун гованда натонистам ки туалет душам натури аки ба худо бахшима бисёр туалет хун бояд ҳоҷатхона ва чи бугу ҳа как открита ма гуфтам чизе ки ҳастам ро ба худо гуфтам акак ина салоҳи ҷомаъ дар хизмат ина бо пуштмушта банкам де массаж гуфте дурунино пучка дромадем ба худо беҳтари бо сабук шид ба назарам ба худо чимон рӯшан шид азар саломат бош азар ҳазор раҳмати аллоҳ салоҳи ҷомаъ қори салоҳи намо ту дар Россия амошим дар инҷа қатти ҷомаъ салоҳ намешуда на салоҳи ҷомаъ иша нишона ту дом метасан леза безон беги на салоҳи ҷомаъ азар раҳмати аллоҳ ман аз ин